نه اینستا королевай ман чё кади сози хубӣ биё я оғушит бигирам нима ҷер бара исипчики баҳрдин ягҷо ёфти бо чи времена охи беремена ҳомила не биғиз биё танжон бигир дами вақти кризис буда ки ягон сафеда дар калаи ман назанам ба наган ки сиё сафед гумад ма ягҷо медонам ки дар вақти пиёнӣ биғиз мешаяй Tu medoni nemidi palasay ra. Ma raftum ma kodum. Бе мерем денка мекунем. Била хоз бубрам денка кинем. Бу ягон гурдои сиёҳиро мебинам меган ани худа ками сиёҳ. Била кош ки сафед мешидум. Хая бол паднимиш каму. Кудаги ҷои калаи ма бу қафм гардан. Ай почаша қафиди. Бе очай дургуза наги бачаи ман нест. Бачаи ман мебуд оли отам мегу. Одамода майда кишон гуда. Алиса паиши пожалуйста. Одам ай гардан полион ҳомиладор